салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба шабакаи Life TG. ҳатман обуна шуда лайк монед. мо видеои имрӯзаро сар мекунем. Мунираро дар хонаи шавҳар ки оташ зад? Намози шом шуда буд. Мунира чун ҳарвақта ба оғил даромада гов ҷӯшид ва ба говҳо каҳ дода аз паи дигар корҳояш шуд. аз арӯз шуда ба хонаи шавҳар омаданашро 1 моҳ кам 1 соли пурра мешуд. духтари меҳнатӣ ки буд, аз рӯзи аввал тамоми корубори хонаи шавҳарро бе ягон ҳарфи зиёдатӣ иҷро мекард. ин шом низ чун ҳарвақта кори ошхонаву дегу табақро саришта карда ба хонаи хобаш даромад. ба Россия рафтани шавҳарашро ҳамагӣ 6 моҳ гузашта буд. худаш дар моҳи 6-уми ҳомиладорӣ қарор дошт. дар хонаи шавҳар Наргиз ном хоҳаршӯи макоре дошт, ки дар дуздӣ устухон надошт. Наргизро баъди ба хона овардани Мунира ба шавҳар дода буданду чилаи арӯсиаш набаромада, домод ӯро бо худ ба Москав бурда буд. як бегоҳ таксие пушти дароза истоду Наргиз ба халатҳои бордор аз дароза дарун шуд. хапу хомӯш омадани Наргиз барои аҳли оила муаммои сарбаста гашт. Ким чӣ хел ваҳмак менамуд. чашмонаш мисли гови болидагирд мегаштанд. ҳолати рӯҳияш нохуб бошад ҳам сирбой надод. фақат ба модараш гуфт, ки ҳомила шудаму шавҳарам маро ба ватан фиристонид. Низора хола афсурдагии духтарашро дида хаёлаш ба Ким куҷоҳо рафт. дарҳол ҳамсояҳоро ба хона оварда духтари рангпардаашро дуохонӣ карда бошад ҳам Наргиз ҳамоно парешон менамуду хиёлӣ. дуздӣ ва интиқом. дар асл Наргизро шавҳараш Шаҳбоз ба ватан равон накарда буд, балки худаш даст ба гуноҳ зад. аз Русия гурехта омада буд. Наргиз дар мулки бегона дар як хона бо шавҳар ва бародарони шавҳару чанд зани ҳевараш якҷоя мезистанд. азбаски аз хурдӣ дасти қалб дошт, ин феъли бад баъди шавҳар кардан низ ӯро ором намегузошт ва натавонист ақаллан дар мулки рус ором истад. шабе тамоми пулҳои пасандозии ҳеварҳояшро дуздида аз он ҷо гурехта ба ватан омад. худи ҳамон соату лаҳза аз ин кори Наргиз ҳама аҳли оилаи шавҳар хабардор шуда талоқашро дода дар қасди ҷонаш шуданд. Наргиз дар ин бора ба касе даҳон накушод. Шаҳбоз аз чунин кирдори зани дуздаш сахт ба ғазаб омад. дар қасди ҷонаш шуд. ба чанд ҷавони хешаш пул дода амр кард, ки Наргизро дастгир карда дасту поидаҳонашро баста зинда ба зинда ба сару рӯяш бензин пошида ӯро оташ зананд. хешбачаҳои Шаҳбоз пулро гирифта бо ҳамин ният аз Москав ба ватан ҳозир шуданд. гуноҳкори бегуноҳ. ҳамон шоми наҳс Наргиз берун баромада дар ҳавлияшон 4 нафар сафедпӯшро дида дарҳол пай мебарад, ки онҳо қасди ҷонашро доранд. хомӯшона рафта ба хонаи хоби янгаш Мунира медарояд. Мунира бошад дар ҳамин вақт барои дастшӯй берун баромада ба дасти сафедпӯшон меафтад. азбаски сару рӯи нафарони ношинос маҳкам буд, келинчак касеро дар торикии шаб шинохта натавонист. Мунира ҳарчанд бо таҳони баста ҳангоз мезад, касе садояшро намешунид. ҳамаи ин манзараро Наргиз аз зери пардаи тиреза назорат мекард. сафедпӯшон фарқ накарданд, эътибор ҳам надоданд, ки киро дастгир карданд. Мунираро Наргиз гумон карда сараввал даҳонашро хуб скотчпеш карданду дасту пояшро ба мисли чорвои забҳ шуда бастанд. ягон нафар аз сафедпӯшон садо намебаровард. ҳамаашон фақат бо ишора кор мекарданд. сараввал ба сару рӯи Мунира бензин пошида ӯро курпачапеч карданд. баъдан бо гилем печониданду 3 ҷои онро маҳкам баста келинчакро кашолкунон байни полезашон бурда он ҷо оташ зада худашон гурехтанд. оташ ба осмон дакка хӯрда дар аввал касе ба даҳони баста ҳунгоз задану гирьяҳои Мунираро нашунид. шоҳиди ҳамаи он ҳодисаҳо хоҳаршӯй шайтонсифати Мунира буд, ки намехост сираш фош шавад. вақте ки янгааш хуб дар курраи оташ сӯхт, Наргиз аз хона баромада бо тамоми овоз
дод гуфт: ой мардум, давед, бинед янгам худро оташ зад. Садои Наргиз оромии шабро халалдор намуда, ҳамаро дар як лаҳза ба гирди гулхани оташ гирд овард. ҳаққу ҳамсояҳо ба зур кони оташро хомӯш карда, аз дарунаш Мунираи нимҷонро кашида гирифтанд. ғайр аз мӯҳои дароз, дигар тамоми аъзои бадани келинчак дар оташ сӯхта буд. Наргиз дар як лаҳза ҳангоми сохт ки янгааш қасди худкушӣ кардааст, хусуру хуштоманаш низ гапи Наргизро дастгирӣ карда, назди ҷисми сӯхтаву пухтаи Мунира рафта, ӯро дашному ҳақорат мекарданд. Шамс, шавҳари Мунира низ хабари шумро шунида, замон сари қаҳр ҳақиқати ҳолро нафаҳмида, нисбати арӯсаки меҳрубонаш нафрат пайдо кард. зебосанами деҳа Мунира духтараи қадраси зебо буду ба тори ҳар мӯяш хосгор дошт. мӯйҳои ғафси сиёҳу ҳусну латофаташро писарони қишлоқ дида кӯшиши ба занӣ гирифтанашро карда, байни рақобат мекарданд. худи духтар аз хурдӣ зиёд мехост хонда муаллима шавад. баъди хатми мактаби миёна бахташ баландӣ карду бо квотаи президентӣ ба донишгоҳи омӯзгории дохил ва онро бо дипломи сурх хатм карда ба деҳа баргашт. бо вуҷуди 5 сол дар шаҳр таҳсил карданаш, ҳамон духтари бо ҳаёву оромтабиат боқӣ монда буд. Шамси яка писар ба як дидан ошиқи зори Мунира гашта, рӯзе 3 маротиба ба хонаашон хосгорӣ мефиристонид. оқибат ба шарти он ки баъд аз тӯй Мунира дар мактаб кор мекунад, волидонаш розигӣ доданду бо ҷавонон тӯй шуданд. Мунира ба ҷуз Наргиси айёр ба дили дигар аъзоёни хонаводаи шавҳар ҷо шуду келини азизи хонадон гашт. баъди он ҳодисаи мудҳиш, касе чеҳраи Мунираи замоне гул барин зеборо медид. аз тарс талхааш мекафид. ҷуз мӯйҳои сиёҳи ҷингилааш чизе аз Мунираи аввала боқӣ намонда буд. 3 моҳ болои бистарӣ ранҷ кашиду пайваста номи Шамсро бо забон овард. Шамс ҳатто барои тасаллои дили Мунира занг намезаду таскинаш намедод. баъдан бадани сӯхтаи Мунира лучу модарзод дар рӯи кати чӯбин зери докаи ҷоҷо пурхуну зардоб меистод. модараш Гулзира 3 моҳ духтарашро нигоҳубин карда обаш медоду ба ҳоли духтараш ҷигар сӯзонда ашк мерехт. духтурон баъди муоина гуфтанд ки баданаш аз ҳад зиёд аз таъсири оташ зиён дидааст. ҳар гоҳе мехостанд докаро аз болои Мунира гирифта иваз кунанд, гӯшти баданаш бо дока часпида мехесту оҳу нолаи пурсӯзаш ба фалак мепечид. Мунира як ҳафта беёд мехобид, бо пахта ба даҳонаш об мечаконданд. модари дилбилиёнаш бомдод каме ба худ омаданаш дар дили холаи Гулизира шӯълаи умед барафрӯхт. чашмони мавизгаштаашро нимбоз карда, Мунира 3 бор Шамсам куҷост ёдаш кардам, гӯё беёд ҳарфҳои зиёдӣ ногуфта дорам барояш. Шамсамро биёр, очаҷон гуфта вопаси нафасашро бо оҳи пур ҳасрати дил аз синӣ берун кард. ҷасади дар обу хун зардоби Мунираро бо як азобу эҳтиёт шуста кафан карданд. кафанро 3 маротиба иваз карданд, вале боз зуд хунолуд мешуд. пеш аз намози пешин тобути Мунираи ормонӣ рӯи дастони мардон аввал ба масҷид, сипас сӯи қабристон парвоз дошт. пушаймонӣ надорад суд. баъди ин ҳодиса Шаҳбоз хабар ёфт ки шариконаш Наргизро нею балки янгаи бегуноҳи ҳомиладори ӯро ҷазо доданд. ба хонаи модари Мунира аз Москав пули зиёд равон карда, бо сад пушаймониву афсӯс аз волидонаш бахшиш пурсид. модараш на пулҳоро қабул карду, на бахшиши онҳоро. холаи Гулзираро мӯйҳои фатилаи Мунира пеши назар омада хаёл мекарданд ки аҳли хонаводаи Наргиз ҳақиқати ҳолро фаҳмида, духтари бадкирдорашонро аз хона зада пеш карданд. имрӯз модари Мунираи ормонӣ мӯи дарози касеро бинад, Мунира гуфта ӯро оғӯш мегираду мотами зор мекунад аз ғами духтари бегуноҳ фавтидааш.
модар бемории рӯҳӣ гаштааст. Шамс ангушти пушаймонӣ газида сар мекӯбад, ки дигар ба ягон роҳ наметавонад Мунираро бинад. Пушаймон аст, вале оби рехтаро дигар бардошта наметавонад. Ин буд видеои имрӯза бародаро. ҳатман обуна шуда фикрҳои худро дар комментария нависед. Агарам хел видео ба шумо писанд бия бародаро, дар комментария бинависен, видеоро ва поделитсия кунен. Обод бошед.